Ассалом. Ва алайкум ассалом. Хонаги омада шӯва додусия. Ман шумо ки 5 соли гап мезанам. Дига кас ба шӯва додусия. Бегона бачаву. Вай бегона. Намешносам аве. Ҳаққони намешносам, а? Вай хушрӯйне ки хуш. Не, ман шумои нағз мебинам. Ба маслиҳат дид. Чо кунам? Маслиҳат дид шумо? Ягон илоҷашо ёбид. Чӣ мешунид ми? Ман илоҷи ёфтам. Чӣ? Ту вай ба шӯкарангид. Ман мениҷа дугоната мегирам. Вай асар маъқул буд ман ба. Чизе?